апа азиз, ҳар яки шуморо ба кор ба компания Фабелик даъват мекунам. Ман вақте ки нав ба кор даромадам, ман нав сеюм фарзандам интизор будам. Ман соҳиби сеюм фарзанд шудам. Худо ба шукр, баробари кори Фабеликам аз хона баромада кор кардам. Ана ҳозир ман шумо мемонам видеое ки ман саҳнаи Москва баромадаги ҳастам. Чақадар хушрӯмоя пешвоз гирифтаги ҳастанд. Ниничаи майдам ки ман рафта истодам Москва. Иққадар зали калон, иққадар коргарҳои зиёд аз Ӯзбекистон, Тоҷикистон, Қирғизистон, дигар давлатҳо, занҳои муваффақ.